ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо. давоми видеои мо аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза, сеюм ряд мешавад. дар бораи амхе куртои фасони хушрӯи бамбук. ино то размери 58 доранд. бисёр ҳам стилошон фасон, духтагиай хушрӯ, бинед, нигина доранд, муҳра доранд, жемчуг доранд, пешашонда ороишот кардагӣ ҳастанд ва духчон беҳад хушрӯвай. марҳамат. нархҳои ино дӯстони азиз 170 сомон нархи донаш. касе оптум мегира бо арзон мешава. И фасоношай инчунин ҳаст амхе спорт стилои двойка. ино начосак доран камакак. нархҳошон 180 сомон начос дорош. инаи рангошам ҳастай. бинед, ҳамин намудо беначосаш буд. беначосошон 150-140 сомон буданд. ҳозир бошад фақат начосдорошон омадагиай спорт стилора. ба дарҷа як куртаи сиёҳи хушрӯ ҳаст. аз и бор тамом шуда буда. якта буда. барои ҳамон баъд дига чӣ накардам, гуфтам заказша қабул намекунам, барое ки подписчикое ки заказ мекунанд аллакай нест. ана коричневиш 200 сомонай. спорт стилай беҳад куртаи хушрӯ коричневиш свободный хушрӯ меиста. то размери 54 мешава. на марҳамат. иш дора доставка. капюшон дорак. материалаш медонед трикотаж баринайда. хушрӯ ҳич намешава. озир бо дигар чизошона ба навор гирифтагӣ ҳастам ва ёшона мефаҳмонам. анаим куртаям хушрӯай, нархаш 200 сомон. иям стилиш турки духтагиай. на поёнша бинед чӣ хеле меоя. аз и дигар расветкаошам буд. ҳозир тамом шудагиай. ана баъд ҳаст анаи намудо 200 сомоно начос доран спорт стило. инчунин ҳаст хел вай 250 сомон курткача барин начос дора клетка. дариҷа бо дута халат ҳастай бамбук. халатҳои фасон ранг дорад. то размери 54 ҳастай. хичон дарози хушрӯам бе поча. нархошон 200 сомонӣ. ин агар дар кор бошад мо доставка дорем. метавонед ки дархост кунед. равон мекунем ба Русия. марҳамат. тамошо кунед, интихоб кунед ва нависед. дариҷа бошад анами якум ва яке кисаш нигиндорай вай остиндорай 220 сомон нархиш. то размери 50 дора. дидед ино спорт стил. ҳозир курткачора байнангиш дарози хушрӯай нархиш 220 сомон. анау дигариш кабутуш бошад нархиш 180 сомон ва ё беостинакан. курткачаҳои беостинак тёмнасиниш размерои майда мондагиай. марҳамат. агар дар кор бошад аз инам доставка ҳастай. на куртора бинед. касе ки имконияти омадан дора метавонед ки омада аз анамин